салому алайкум дӯстони азиз, хуб ҳастин, саломат ҳастин иншоалло. Хостам як мавзӯи муҳим қатъи шумо суҳбат кунам ва хотиррасон кунам он бародароеро ки фиреб мекунанд занҳои тоҷика. бисёре аз занҳо дар директ менависанд ва мегӯянд ки як мавзӯъ тайёр кун дар масъалаи занҳое ки русия мераванд коркунӣ ва дар доми мардҳои фиребгар мезананду мардҳо мақсад никоҳ мекунанду занҳоро ва 3 моҳ 4 моҳ 6 моҳ 7 моҳ истифода мебаранду баъдан саршон метиҳанд. субҳаналлоҳ, дар директ хеле зиёд менависанд занҳо, хеле зиёд менависанд ки дар доми як бародар як мард ғалтидем, никоҳмон кард, зиндагӣ кардем, баъдан сармон дод, зиндагӣ кардем, баъдан сармон дод, ё таваллуд кардем, баъдан сармон дод. субҳаналлоҳ, ман ҳайрон мешавам. Э бародар, хитоб мекунам ба сӯи ту, аз Аллоҳ битарс, шарм дор. вақте ки зана, вақте ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло ҳамун зана додад, дар никоҳ иштирок кардӣ, вақте ки моло омад никоҳот кард, тура чӣ фаҳмонд? охир ҳамун зана гуфта кард ки амонати ту мешава. охир ояти Қуръона туда гуфта ки чӣ мегӯяд Аллоҳ? субҳаналлоҳ, нахо ту вақте ки амоната гирифтӣ, 4 моҳ 5 моҳ истифода бурдӣ, баъдан сарш додӣ. ин хелку намешава. субҳаналлоҳ, нах баъд мегӯянд ки тоҷикои мо, ба мегӯянд занои тоҷик дар Русия фоҳишагӣ мекунанд, дар Русия бераҳагӣ мекунанд, мегарданд. охир ту лаъин, ҳамин ту ки гирифтиш, 6 моҳ 7 моҳ ки зиндагӣ кардӣ, сарш ки додӣ, ӯ баъд бераҳа нашава, ки бишава бераҳа? субҳаналлоҳ, дар директ бисёри зану модаро навиштаистанд ки ҳамин хеле воқеа шидестай, ҳамин хеле ҳодисаҳо шидестай ки мардҳо тоҷикои худмона, занои тоҷики худмона мегиранд, истифодашон мебаранд, саршон метиҳанд. валлоҳи шав, як шав, соати 2 шав як модар занг задаи зор гирья дорад ки ҳамин хели шавҳар кардам ба хотири ба нияте ки зиндагим пеш барава, ба нияте ки зиндагии хуб кунам, не ки дар охир як фарзанд кардаму сарм дод бирафт. як моҳай мега суроғам намекуна. ба хотири Аллоҳ мега кӯмак мекуне ки камтарак чӣ кунам, ки кӯдаки майда дорам, кор намекунам. охир субҳаналлоҳ, вақте ки ту да амонат дод Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло ӯ зана, вақте ки Аллоҳ ту да фарзанд дод ай ӯ зан, ту ки ношукриш кардӣ, ту ки сараш ки додӣ ба ӯ зан, вақте ки наёфт луқмаи нон, маҷбур шид ай ҷоҳилиятша мебирояд, ба дига корора мекуна. накун охи, субҳаналлоҳ, шарм дор камтар. вақте ки мард зана мегира, зан амонатш мешава. ба ҳамин хотир дӯстон, амоната хиёнат накуне. субҳаналлоҳ, назди Аллоҳ ҷавоб метиҳе. бисёри модароро дидестам, бисёри хоҳаро ва опаҳоро дидестам ки ҳамин мавзӯъда мега гап зан. ман як сол боз аст ки тоқат кардистам, сабр кардистам ки ягон навигарӣ мешава, ягон чизе мешава ки дига ҳамин чизо айбайн мерава, не ки дидестам ки нест, набарот зиёд шидестай. ӯ дар чӣ будем, субҳаналлоҳ, дар помощ мигрантам дар вақте будем, иштирок мекардем, ҳар як модароро медидем, ҳар як заноеро медидем, субҳаналлоҳ, дар ҳайрат мемондем ки зан, субҳаналлоҳ, дар шав занг мезана, ҳамин хеле воқеа шид, шавҳарам сарм дод бирафт. ҳамин хеле воқеа шид, шавҳарам сарм дод бирафт. чӣ воқеа шид? фарзанд таваллуд кардам, барои фарзанд таваллуд карданам сарм дод. ё ки ҳомиладор шудам, барои ҳомиладоргиим сарм дод бирафт. баъд зора мекардан, илтимос мекардан ки кӯмак мумкине ки то ки мақсад намарем гишнагира. охи субҳаналлоҳ, наход модари мусалмона, наход зани мусалмона, зани тоҷики худмона шумо ин қадар хорузор кунед, наход зани тоҷика ин қадар паст бизанед. бовар кунед дӯстон, валлоҳи ман хеле шаҳрҳоро гаштагиам, хеле чиёро гаштагиам, мисли тоҷик, мисли зани тоҷик ба ҳурмат, мисли зани тоҷик ба иззат ман надидам. бовар кунед, бисёре ҳастай одамое ки даже хеле ними бигем ки 20% зани тоҷика намекуна. хеле ки шавҳарша зани тоҷик ҳамчун чиста вай қатъӣ риоя мекуна, ягон зани дига намекуна.
ба ҳамин хотир камтар ҳуштона дар сартон бигиред. субҳаналлоҳ, бародаро, хитоб мекунам ба шумо ки накуне. вақте ки мегиреш аъло битарсе. ба ҳамин хотир ман намедонам ки чӣ гапае ки ҳами як чӣ нашидае ки дарав сразу мерава я муллора меёра, мулло мегира никоҳш мекуна. ман ҳайрон мешавам охе. аммо мулло намефаҳмона ки чӣ гапае, чӣ гап нестае. оё намефаҳмона ояти қуръона ки дар ояти қуръон чӣ омадагие, чӣ омадагӣ нестае. ҳукми зана барои шуморо намефаҳмона ки зана мисол барои кайфу сафото нестае. зана намефаҳмона ки барои чӣ то нестае, барои чоррӯза ишрато нестае. ин чизоро намефаҳмона шумо да. дӯстон, биёед ба хотири Аллоҳ бас кунед ҳамин кора. гирифте зан, аҳлан ва саҳлан бикунед, мақсад занӣ кунед. ҳамун зана бисёри занош менависанд, субҳаналлоҳ, моро дар иҷа зан гирифт, 3 моҳ 4 моҳ зиндагӣ кард, рафт дар Тоҷикистон я зани дига гирифт. баъд дига телефонш мекунем, телефоношо намебардоранд, ё телефоншо мекунем аёҷа модараш ё хоҳараш ё апаш я дашномое мекунад ки дига то бас гуфтана. хел нашавен охе. мегирӣ бигӣ, намегирӣ мақсад сабр кун. алло нигаҳбонтон боша. бахшиши зиёд дар ин мавзӯъ хостум камтарак суҳбат кунам ки бисёр мавзӯи муҳим аст. занҳои моро мақсад поймол накунед. занҳои тоҷика хорзор накунед. занҳои тоҷика мақсад то қадри имкон чӣ қадаре метавонӣ дастгирӣ кунед ва кӯшиш кунед ки занишон кунед. бисёри чизое ҳастае ки дар директ навистагие ман наметавонам гуфта, чунки онҳо амонат гузоштагиянд. агар не ман метавонистам ки ҳозир публично публиковат кунам ва бинен шумо чӣ қадар азоб доранд занҳои тоҷик дар русия ки фребшон мекунанд ва ишон мекунанд. ки фребшон мекунанд мардҳои тоҷики худмон, бародарои худмон. ба ҳамин хотир аз Аллоҳ шарм доред. боқӣ Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло нигаҳбонтон бошад. дар ҳаққи банда дуогӯ бошен ва чӣ қадаре ки метавонед навора падилица кунед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.